Наход хазинаро дар ҳавлии бобои Акрам гур кунӣ? Заминро канда истодааст. Чӣ? Эй бача, худие мухи. Эс, ту ки ҳастӣ? Дикак. Ҳиҷрӣ, давида биё, ки мемурам. Хонум Сана, ман шуморо дӯст медорам. Ҷонам, аз ҳаром ин қадар ки метарсӣ, инҷо чӣ кор мекунӣ? Ман модари ӯро мегирам. Ин қисса байни Билл Гейтс ва як марди сиёҳпӯсти мусалмон гузаштааст, бародарон. Хабари бадаш ин аст, ки духтарат дар дасти ман аст. Сумол, сумол. Биё, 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 зур бошӣ, биё пеш, биё. Ба мошина. Ҳамчунин дар сураи Ҳуҷурот, ояти 10, Худо мефармояд: ҳар оина муъминон бародаронанд. Хазинаро меёбем. Дар девори Бухоро бо ҳарфҳои зарин менависам, ки Шавкат ҷамъи бону баробари лове. Устод, дар дивани ду одама танҳо хоб кунӣ ҷоиз бошад? Худованд ба мусалмонҳое, ки дар кишварҳояшон ҷангу ҷидол аст, осоишу оромишро насиб гардонад. Омин.